тобистони трансферӣ расман оғоз ёфтааст ва Барселона ки оҳиста-оҳиста аз буҳрони молиявӣ мебарояд, имсол ғайричашмдошт фаъол аст. Клуб аллакай якчанд иқдомҳои муҳимро анҷом дод. Аввалан хариди дарвозабони умедбахши эспаньол Жуан Гарсия бо 25 миллион евро. аммо баробари ин сару садоҳои зиёд дар бораи омадани Нико Уильямс низ буданд ки дар ниҳоят расман шартномаи худро бо Атлетик Билбао то соли 2003 тамдид кард, яъне ба Барселона намеояд. ин барои каталониҳо зарбаи ҷиддӣ аст, зеро пас аз монеаҳо бо Луис Диас клуб маҳз Уильямсро ҳамчун вингери чапи асосӣ медид. маблағи талаб мекардаи Ливерпул бештар аз 60 миллион евро бо маоши баланди Диас ӯро ба яке аз хариди хело хатарнок табдил додааст. Барса намехоҳад чунин маблағи калонро барои бозингари 28 сола сарф кунад. аз ин рӯ тамоми диққат ба бозингарони ҷавонтар равона шудааст. иштирокчиёни даври полуфиналии ҷоми ҷаҳони бошгоҳӣ маълум шуданд. Челси бо Флуминензе ва ПСЖ бо Реал Мадрид. пешгӯии худро кунед ва тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар намоед. ана бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумоти лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар маркази диққати скаутони Барса Руни Барҷи бозингари 19-солаи Копенгагем ки дар гузашта як истеъдоди хоса ба ҳисоб мерафт қарор дорад. бо вуҷуди ҷароҳати ҷиддӣ каталониҳо омодаанд ки ӯро бо 2 ё ин ки 3 миллион евро бихаранд ва аввал ба дастаи Барселона бе бидиҳанд. дар мавриди фурӯшҳо Барса шадидан ба кам кардани хароҷоти музди меҳнат ниёз дорад. аз ин рӯ клуб омода аст ки аз якчанд бозингарон ҷудо шавад. Ансу Фати, Тер Штеген, Кристенсен, Иньяки Пеня, Пабло Торе ва Пау Виктор ҳама номзадҳо ба фурӯшанд. Ансу Фати ки як замон ояндаи Ла-Масия дониста мешуд, ба як бори гарон дар буҷаи клуб табдил ёфтааст. пас аз силсилаи ҷароҳатҳо ва натиҷаҳои суст, клуб қарори ба иҷора додани ӯро ба Монако қабул кард. аммо қисми зиёди маошашро худашон хоҳанд пардохт, яъне фоидаи молии калон нест. Тер Штеген ки солиёни зиёд дарвозабони рақами 1 буд, эҳтимол дорад клубро тарк кунад. ба ҷояш Жуан Гарсия аллакай харидорӣ шудааст ки ҷавон ва бо потенсиали калон аст, аммо дарвозабони олмонӣ намехоҳад ки бе мубориза равад. бо вуҷуди ин музди баланди зиёда аз 6 миллион евро дар як сол ӯро номзади аввал барои фурӯш мекунад. хабарҳо мегӯянд ки Галатасарай омода аст ба ӯ 5 миллион евро дар як сол пешниҳод кунад. Кристенсен ва Араухо ду ҳимоятгари марказӣ, яке аз онҳо ҳатман меравад. агарчи Араухо аз ҷиҳати варзишӣ камбудиҳо дорад, аммо Деку ӯро як активи муҳими молиявӣ мешуморад. дар мавриди Кристенсен бошад, эҳтимол бештар аст ки маҳз ӯ клубро тарк мекунад бо арзиши тахминӣ аз 10 то 20 миллион евро. Пабло Торе ва Пау Виктор ки дар мавсими гузашта кам бозӣ карданд, ба нақшаҳои оянда ворид нашуданд. Пабло аллакай дастаи ояндаашро маълум кард. Виктор бошад дар навбат аст. ҳар ду фоидаи калон намеоранд, вале кам кардани маошҳо муҳим аст. дар варақаи эҳтимоли барои фурӯш Иньяки Пеня ки пас аз омадани Жуан Гарсия ва тамдиди шартномаи Войтсех Шесни ҷои худро аз даст додааст, қарор дорад. Роналд Араухо метавонад бузургтарин фоидаи молиро биёрад, агар клуб тасмим гирад ки ӯро фурӯшад. аммо то ҳол ин танҳо овоза аст, зеро Барса мехоҳад ки ӯро нигоҳ дорад. аз ҷониби харидҳо то ҳол танҳо як гузариш анҷом ёфтааст, Жуан Гарсия, аммо клуб ҳамзамон дар пайи имзои боз як вингери чап аст. Барҷи, Диас, Решфорд ҳамаи ин номҳо дар рӯйхат ҳастанд, аммо вазъияти молӣ маҷбур мекунад ки клуб бозингарони ҷавонтарро ҷустуҷӯ кунад. дар ҳайати ҳозира Хансифлӣ қасд надорад ки тактикаи дастаи хавиро комилан тағйир диҳад. баръакс, ӯ мехоҳад ки шиддат ва прессингро зиёд кунад. таркиб бо ҳадафона ба ҷавонӣ такя мекунад. бозингароне чун Ямал, Кубарси, Балде, Педри, Гави ва дигарон маркази стратегияи навро ташкил медиҳанд. Барселона бо як ҳайати ҷавону пурқувват ба мавсими нав меравад. ҳарчанд вазъи молӣ ҳанӯз мушкилӣ дорад, аммо клуб бо фурӯши дусе бозингар ва харидҳои оқилона метавонад ба мувозинати нав расад. ҳадаф сабти бозингарони нав, нигоҳ доштани ҳайати асосӣ ва талош барои унвонҳо мебошад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои оянда, хайр.